аксар маврид ба доми фиреби сеҳргарону мардумфиребон нафарони соддаву зудбовар ки ба мушкилоте рӯбарӯ гардиданд гирифтор мегарданд. чунин нафарон барои рафъи мушкилоти хеш ҷойоне ки роҳу воситаҳои дурустро интихоб намоянд ба назди чунин мардумфиребон рафта дар баробари ба хурофотпарастӣ рӯ овардан дорои хешро беҳуда сарф менамоянд. дар натиҷаи мушоҳида ва маълумотҳои оперативии кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Восе чеҳраи як нафар сеҳргаро ошкор намуданд ки ӯ новобаста аз оне ки дорои ягон маълумоти динӣ ва ҳатто ҷамъиятӣ нест ба хондани дуоҳои ғалат, табобати бардуруғ ва навиштани тумору таштоб машғул буда бо ин васила аз коррафтодагон маблағи пулӣ меситонид. ин нафар шаҳрванд Валиев Муҳиддин соли таваллудаш 1950 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи мазкур ҷамоати деҳоти Ҳулбуг мебошад ки бо истифода аз ҳар гуна ашёҳои карах ва маҳсулотҳои хӯрокворӣ ба сеҳргарӣ ва фолбинӣ машғул буд. шумо арӯи ҳамин китобот ба ҳамин коррафтодагон меян кор меғатад пешон менависонед ҳамин навиштагиҳо худтон таҳлил карда хонда таҳлил карда метавонед? با کدام مقصد هم این کار را انجام دادیم؟ برای کدام مقصد ما برای زندگی мавриди қайд аст ки новобаста аз оне ки чанд маротиба кормандони милитсия номбурдаро барои чунин ҳуқуқвайронкунияш огоҳ карда ва ҷаримабандӣ карданд боз ба чунин қонуншиканӣ роҳ додааст. ҳангоми аз назаргузаронии ҳуҷраи кории номбурда аз он ҷо маҳсулотҳои хӯрока аз қабили чойи қоқ, пиёз, сирпиёз ва ашёҳои карах аз ҷумла шам, лампа, сӯзан, лезва ки аз рӯи нишондоди номбурда тавассути онҳо кушоиши кор, дамгарӣ, сеҳргарӣ ва фолбинӣ мекардааст дарёфт ва мусодира карда шуд. барои амалӣ шудани қаззои мардумфиребонаи чунин ашхос аз ҷониби дигар худи шаҳрвандон низ шароит фароҳам меоранд. дар асл чунин макорон ки худро табиб, сеҳргар ва фолбин муаррифӣ намуда бо роҳи фиреб боварии шаҳрвандонро ба даст оварданд ба ҷуз қалубӣ ва ба даст овардани маблағи бедардумиён мақсади дигар надоранд. вобаста ба ҳолати ҷойдошта нисбати Валиев Муҳиддин дар асоси моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд.